ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи вазни нимсабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ гузаронидан мехоҳад. ма бо ғолиби муҳорибаи Макс Холлоуэй ва Илия Топурия меҷангум. ма ин чизро кафолат медиҳум. ма ҳамаи корро мекунам то ин ки дар карди UFC 312 иштирок кунам. агар ки ғолиби ин муҳориба осеб гирад ё ин ки ягон кори дигар рух диҳад, пас ман метавонам ки барои камарбанди муваққатӣ ҷангум. фикр мекунам ки зидди Диего Лопес муҳорибаи хеле шавқовар мешуд. агар ки не, пас Макс ё ин ки Топурия, гуфтааст Волкановский. ҳамчунин Вол гуфт ки ба Абу-Даби рафта муҳорибаи Холлоуэй ва Топурияро аз пеш тамошо мекунад ва агар ки имконият пайдо шавад, пас бо ғолиби ин муҳориба дар октагон муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронад. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Илия Топурия ва Макс Холлоуэй аллакай рӯзи 26 октябр дар турнири UFC 308 дар Абу-Даби баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир мешавад. ана дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба дар вазни миёна байни Роберт Уитакер ва Ҳамзат Чимаев мешавад, ки Уитакер боварӣ дорад ки дар ин муҳориба фавран ғолиб мешавад. ма бо беҳтаринҳо ҷангидагиам, аммо ин муҳориба ба фикри ман аз ҳама санҷиши вазнин аз ҷиҳати ногаҳонӣ аст. айни замон ман намедонам ки аз Ҳамза чӣ интизор шавам, лекин ма дар бисёр муҳорибаҳои вазнин пирӯз шудагиам ва дар бисёри онҳо шикаст хӯрдагиам. ма санҷишҳоро бо вақт гузаштагиам. ма ин вазифаро хеле ҷиддӣ қабул мекунам ва интизорам ки онро ҳал кунам. ма бояд ки вазифаи худро иҷро кунам. кӯшиш мекунам ки Чимаевро шикаст дода дар он ҷо гур кунам, гуфтааст Уитакер. ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳам барои Чимаев ва ҳам барои Роберт ин муҳорибаи вазнин мешавад. Уитакер бо чунин гуштингир ҳоло вохӯрдагӣ нест. Чимаев бошад бо ҷангвари топи ҳақиқии вазни миёна вохӯрдагӣ нест. барои ҳамин ин муҳориба барои ҳардуяш санҷиши вазнин мешавад. ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад? метавонед фикрҳои худро нависед. довталаб барои камарбанди вазни ниммиёна Шавқат Раҳмонов гуфт ки бо кадом шарт муҳориба зидди Ислам Махачевро қабул мекунад. агар ки худи Ислам бо ман ҷангидан хоҳад, пас ман розӣ мешам. худи ман зидди Ислам ҷангидан намехоҳам. ман ният надорам ки ӯро шикаст диҳам. ман ин чизро намехоҳам, чунки ман ӯро эҳтиром мекунам. нисбати ӯ муносибати хеле хуб дорам. лекин агар ки ӯ хоҳиши ба вазни мо баромадан ва зидди ман ҷангидан дошта бошад, пас ман рад намекунам. ин муҳориба танҳо аз нигоҳи варзишӣ мешавад, ягон чизи шахсӣ намешавад. агар ки ӯ хоҳад, пас ман розӣ мешам, гуфтааст Раҳмонов. дӯстон, бояд гуфт ки Шавқат Раҳмонов ҷангвари бебохти 100% финишер аст. ӯ рекорди бебох 18-0 дорад. 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 10 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. ва акнун ӯро муҳорибаи унвонӣ зидди Билол Муҳаммад рӯзи 8 декабр дар турнири UFC 310 интизор аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.